Ini сайтам мошенникоам дидесен ҳамаи чизо ҳастае ку иҷа мисол айгиҷо омадем мо айҷае ки нами бот моро да ҳами сайт равон кард иҷа маълумото гуфт дуруға маълумот ҳарчи додум гӯё шартнома сохт туда-суда ҳамаи чиро кард но баъд сайт равон кард нигоҳ кунед tjfinportal.com/pay и дурӯғанчики сайта мисол да булош зер мекунем мекушоем ша озима дарода да Google букшон ша нигоҳ кунед гӯё ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати молия будааст гӯё андози давлати хизматҳои бо и дурӯғаи ҳамаи маълумотош иҷа настоящий неста ина мисол ёро копироватае чия гӯё як галат чизо будааст дурнаш ман намедонам ҳоҷибеков маъруфҷон иҷа омадааст но нигоҳ кунед пас аз анҷоми пардохт тасдиқи пардохтро ба менеҷери шахсии худ фиристед короче ман чӣ мехоҳам ҳами чиз шумо да фаҳмондан и вақте ки ҳамон қадар ҷои қарз мерен иҷа мерен далши меоен да ҳами бот мега ки шумо бояд барои ҳамин қарзоро қабул кардан дастрасӣ пайдо кардан 270 сомонӣ спорен не ки вақти шумо дар ниётона да иҷа мезанен ҳамаи чизо набарот вай картаи шуморо маълумотша мегиран чизоша короче шуморо фреб мекунан хуб мешин касе фреб хуб ман асос нишон додам ки шумо фаҳмен ҳамин чиза ҳатман лайк монен да шиносотон равон кунед нигоҳ кунед да ман иҷа да омадам да ин ссилкаро гуфтам ин сайти шумо дурӯғӣ аст бо мега ҳа ман ташвиши шуморо мефаҳмам ҳоло бисёр одамо ваъда медиҳанд аммо баъди мушкилот пайдо мешавад дидестен гӯё не хеле чиз равон кардааст бо чи иҷа имзоҳову шарти пардохту наме чию наме кадому поён мебиёем не қадар дигар имзову печати чизои ҳамаш дурӯғаи як вайное не 10 вайнои дурӯғаи дидесен бо Национални банки Таҷикистона ссилкаша мондагие короче асоси ма шумо фаҳмондам ки ҳамаш дурӯғай фреб нахӯрен